дуруд бар шумо бинандагони гиромӣ, ин барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин. меҳмони имрӯзаи барномаи мо чемпиони ҷаҳон оид ба теквандо АТФ Фаридун Гадоев даъват намудем. хуш омадед ба барномаи лазиз. ман камтар аз шумо дуртар меистам, гуфта намешавад баъзан вақт. хуш омадед, миннатдор ҳастем ки даъвати моро пазируфтед, ташриф овардед ба барномаи лазиз. Ташаккури зиёд барои даъвататон. саломат бошед. акнун имрӯз чӣ омода мекунем ҳамроҳи шумо? имрӯз бародарам Отахон насиб карда бошад таоми соус тайёр мекунем. Бале, чунки ин мардуми Тоҷикистон беҳад дӯст медоранд ин хӯрокро, пур аз гӯем маҳсулотҳои тоҷикии худмон ки дар давлати Тоҷикистони худмон мерӯяд, ҳамонро тайёр мекунем ва баъд аз тайёр кардани соус хӯриши мевагӣ тайёр мекунем. хӯриши мевагӣ ҳам омода мекунем. ин хӯроки соус ман медонам барои чӣ шумо интихоб кардед маҳз дар барномаи мо. ин хӯрок тезпаски аст. тезпаски аст вақте ки зуд аз толори варзишӣ баргашти ба хона, 2 картошка, 2 пиёз, 2 сабзӣ, камака гӯшт мешавад хӯрок. вақт ёфт мешавад. ним дақиқа бале вақт ёфт мешавад. барои бинандагони гиромӣ имрӯз соус омода мекунем. биёед дар аввал дастора шӯем. дастора шӯему баъд кора оғоз кунем. Ташаккури зиёд. риоя накардани гигиенаи дурусти даст, яъне тоза нигоҳ надоштани дастон метавонад инсонро ба ҳар гуна бемориҳо оварда расонад. аз ҷумла бемории дарунравии диарея ки ба саломатии инсон махсусан кӯдакон зарари зиёд дорад. аз чӣ оғоз кунем? аз пиёз. пиёз албатта. пиёз ва корд. корда медадем. пеш аз ҳама бояд ҳамон гӯяша бояд гирем. дуруст. хуб биёед акнун оғоз кунем аз суоли якум. ҳамин ки чӣ хел буд, шавқ аз куҷо пайдо шуд, меҳр аз куҷо пайдо шуд? ёд доред ҳамин дар хурдиатон фикр мекунам ки ба тамрин машғул шуда будед ки аввалин маротиба шуморо аз дастатон гирифту ба толори варзишӣ бурд? рости гап соли 2000 хато накунам 6 ё ки 7 буд. шумо 7 сол доштед? бале, дар он вақт ман гӯям аз овони кӯдакӣ аз рӯи киноҳое ки тамошо мекардем, шумоам ба фикрам тамошо кардагӣ ҳастед. кинои Брус Ли, Ҷек Чан. аз ҳамон киноҳо тамошо карда ҳавас мекардем ба соҳаи варзиш. бале, ва бобоям ки худ гӯштингир буданд, худ машқу тамрин мекарданд. яъне дар хун ки ҳаст. бале. баъд дар вақте ки мо хонаи бобоям мерафтем, дар он ҷо бобоям моро ба ҳамин машқу тамрин машғул мекард. ва мо ҳамин машқҳоро, усулҳои гӯем гӯштингиро ба мо меомӯзонд. бале, гӯштингириро меомӯзонид. ва соли 2007 дар ҳамун назди ҳавлӣ гӯем дар назди хонаамон равғанро андозед. дар назди ҳавлиамон толори варзишӣ кушода шуд. вақте ки мо дар замин кор мекардем, баъд аз ҳамун ҷо сар карда, вақте ки мо кор мекардем, ҳамроҳи бобоам кӯмак мекардам ба бобоям, дар ҳамун ҷо овози писарбачаҳо баланд шуд. ба як овози баланд машқу тамрин мекарданд. ва ман ҳайрон шудам, гуфтам инҷо чӣ гап бошад, ягон ҷанг бошад, ягон шавқун баланд шуд. дар ҳамун толор. бале. ва баъдан ман ҳайрон шудам, ба бобоямро иҷозат пурсидам, иҷозат диҳед ман равам бинам. ба бобоям гуфтанд рав бачам. ва вақте рафтам дидам дар он ҷо писарбачаҳо гӯем пироҳани сафед, пироҳани сафед, камарбандҳои гуногун, сиёҳу сурх, машқу тамрин мекарданд ва ба онҳо ҳавас кардам ва тамошо якчанд лаҳза тамошо кардам. ва мураббӣ Сафолов Саёиддин буданд. аввалин мураббии шумо? аввалин мураббии дар ҳамин дар риштаи теквандо. бале. ва вақте ки ман аввалин бор устодамро дидам,
ва иҷозат пурсидам ки устод иҷозат медиҳед ки ман ба толор ворид шавам. Азбаски либосҳои махсус надоштам, мураббиям гуфтанд ки рав ҳамроҳи падарат ба назди ман биё, падаратро гиру ба назди ман биё, агар падарат розӣ бошанд иҷозат диҳанд машқ кардан гир. Ва баъдан рафтам давон ба назди падарам, гуфтам падарҷон ҳамин хел гурӯҳи теквандо кушода шудааст, писарбачаҳо машқу тамрин карда истодаанд ва падарам иҷозат надоданд, гуфтанд ту бояд хонӣ, ту бояд илм соҳаи илмро қапӣ. Ва баъдан мехостанд ки зиёдтар роҳ оваред ба соҳаи илм, бале, яъне ба ягон касби дигар машғул шуд. ва баъдан ноумед гаштам, дидам ки аз мақсад падарам иҷозат намедиҳад ва ба назди бобоям рафтам. Бобоям як илоҷ карда розӣ кунондам ва аз дасти падарам маро бурдам, дар дасти падарам супориданд, гуфтанд ки пагоҳ худаш мебарӣ ба толори варзишӣ мегузорӣ. ва дидам ки сухани бобоям қатъӣ буд. Падарам маро пагоҳ худаш ба толори варзишӣ бурданд ба назди устодам, гуфтанд ки ҳамин писари мо дар ихтиёри шумо, пӯст аз шумо, гӯшту пӯсташ аз шумоуст, тағонаш аз мо, осеб набинад, дигараш аз шумо. Бале, гирифтанд маро ба гурӯҳи махсус, зборни команда мегӯянд, ба гурӯҳи махсус гирифтанд ва муддати 1 моҳ тамрин кардам ва аз ҳамун сол ба ҳамун дастаи мунтахаби ҳамун Толор, бале, дар ҳамун ҷо гирифтанд ва муддати кӯтоҳ, муддати 1 моҳ ман тавонистам ба шаҳри Қурғантеппа аввалин мусобиқаи худро дар ҳамун ҷо оғоз кардам. Соли 2007. Бале. Яъне дар 1 моҳ шумо тавонистед ки роҳ ёбед ба мусобиқа. Бале, ҳамаи усулҳои теквандоро омӯхтему ва ба мусобиқа сафарбар шудем. Мардуми мо хӯроки серавғанро бисёр дӯст медоранд, аммо аксар вақт оид ба оқибатҳои он ба саломатӣ кам фикр мекунанд. барномаи озуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид таъкид менамояд ки аз меъёр зиёд истифода бурдани равған метавонад боиси ҷамъшавии чарбӯи хатарнок дар бадани инсон гардад. он ҳатто метавонад ба бемориҳои дилу саратон оварда расонад. аз ин рӯ хело муҳим аст ки мо равғанро аз рӯи меъёр истифода барем, яъне 2 қошуқи калон барои як шахс дар як шабона рӯз. медонед манам теквандо тӯли 1 сол тамрин кардам, машқ кардам дар ҳамин риштаи намуди варзиш ва чӣ қадар ёд дорам, ҳамон қадар моро медавондем, ҳамин хел азоб, бале, чӣ қадар азоб аст ки бояд пуртоқат бошад шахс. Агар сир набошад, акаатахон чанд муддат машқ кардед? 1 сол. Медонед, агар гирем дар 1 ҳафта, агар ҳар рӯз равам 5 маротиба равам, масалан дар 1 ҳафта 2 маротиба ки роҳ ёфтед ба шаҳри ба мусобиқаи ки тӯли 1 моҳ шумо тамрин кардед, баъд аз 1 моҳ рафтед ба шаҳри Қурғонтеппа, бохтари имрӯза. Бале, шаҳри Бохтар. ва аз ҳамун рӯз сар карда иштирок кардани ман дар мусобиқот зиёд гашт. дар он ҷо чӣ хел буд аввалин мусобиқа баромадед? аввалин мусобиқае ки ман иштирок кардам, аз шаҳри нав буда фикр? Бале, баромад кардам, рости хело ҳаяҷон доштам, барое ки ҳар як варзишгар дар хотир доштааст, дар хотир дорад, дар хотираш мегирад, аммо аввалин баромадан ба ринг мемонад, майдони варзишӣ мемонад ки чӣ хел ҳаяҷон дорад, чӣ хел тарс дорад, чӣ хел ваҳм дорад, чӣ хеле ки инсон саҳна мебарояд, худашро ҳар хел ҳис мекунад. ҳамин варзишгарам ҳамин хел аст. Бале, ки аст вай нафаре ки ҳарифи он чӣ хел аст, чӣ хел зарба мезанад, ин бояд чӣ хел вай муносиби ҳариф мақсад зарбаҳоро ба ҳадаф расонад. ба ҳамин хотир камтар душвориҳо буд ва баъдан дар давоми гӯем тамрину машқҳои зиёд бо мураббиям Сафолов Саёиддин ки хело моро хатогиҳои моро ислоҳ мекард, ба мо кӯмак мерасонд. чанд нафар рафтед ба он ҷо, ёд надоред? Не, албатта ёд надорам. ҳоз пурсем дар он ҷо комёб шудед шумо?
аввали мусобиқае ки ман дар Қурғонтепа иштирок кардам, дар он ҷо камёб нагаштам. Аммо ҳарифатон бале аз куҷо буд? ҳарифи ман аз шаҳри Бухтар буд. Ман гӯем чӣ хеле ки урусҳо мегӯянд нидавес. Ман 18 кило доштам. Мусобиқа аз 22 кило сар мешуд. Устодам гуфт ки баромад накун, аз рӯе ки шавқам бисёр буд. Ман гуфтам баромад мекунам, майдонро мебинам. аз ҳамин сабаб тавонистам баромад кунам ва дидам ки ҳамун ҳарорати майдон, гӯш кардан ба доварон, варзишкар. бале, бале, ягон мусобиқа бе тамошобин завқ надорад. чӣ тарс набуд дар дили шумо? ин ки чӣ буд? чӣ ҳиссиёт буд? албатта ҳар як варзишгаре ки аввалин маротиба майдонро мебинад, дар қалби ӯ албатта ки ҳаяҷон аст, албатта ки тарс мешавад. ба ҳамин хотир дар қалби ман тарс буд, тарсу ҳаяҷон аз ҳамин ки охираш чӣ мешуда бошад. мақсад ман ғалаба мекунам ё ки мағлуб мешавам. ин хеле гӯем аз ҳариф тарсидан хеле тарс вуҷуд надошт дар бадани ман, чунки агар ки ман метарсидам мусобиқа намерафтам. ман ки ба хоҳиши худ рафтам, ман фақат аз ҳаяҷон тарси ман аз он буд ки чӣ мешуда бошад оқибаташ. ман ғолиб мебароям ё ки мағлуб мешавам. яктаи дигашам биёед реза кунем агар равандим барои шумо. хуб дар он ҷо ғолиб омадед? дар шаҳри Бухтар не ва баъдан баъди як ҳафта дар ноҳияи худамон дар шаҳри нав, бале, дар шаҳри нав мусобиқа баргузор гардид. дар байни 15 ноҳияи худамон, дар байни 15 ноҳияи ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон тавонистам сазовори ҷои аввал гардам. ва баъди як ҳафта ё 2 ҳафта дар шаҳри Душанбе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. ва тавонистам ҳамун сол, соли 2007, ва дар он ҷо тавонистам сазовори медали тилло гаштам. ва баъд аз он гӯем собиқаи варзишии ман сар шуд. оғоз шуда аз амова оғоз гардид. ва то ин ҷониб хуб бинандагони гиромӣ, ана ҳозир пиёз, сабзӣ ба дег андохтем. хуб акун ина камтарак ҳарораташа баландтар кунем. мо барои чӣ дар ин ҷо гӯшта надохтем аввал? гӯшт агар мо дар аввал гӯшт меандохтем бисёртар мепухт ва калорияи худашро гум мекунад гӯшт. ба ҳамин хотир гӯштро баъди пиёзу сабзӣ андохтан баъд меандозем ки бисёртар гӯем напазад. калорияшро гум мекунад. калорияшро гум мекунад. дар мактаб аллакай ҳамин чӣ хел мешуд? ҳама вақт ба толори варзишӣ мерафтед? баъд аз дарс буд ё ин ки яъне халал намерасонд ба дарсҳо? чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, падарам барои ман шарт гузошта буд ки агар хоҳӣ ки варзишгари хуб шавӣ, хоҳӣ ки ҳамин соҳаи варзишро давом диҳӣ, пеш аз ҳама бояд ту мактабро хушрӯ хонӣ. ҳар вақтое ки мақсад баҳои аъло мегирӣ, имконияти ту ба варзиш зиёдтар мешавад. яъне ки ҳамун лавозимотҳои варзишӣ дар кор мешавад ки барои варзишгар. ҳамун чизҳоро ман барои ту гирифта метиҳам, агар ба шарте ки ту мактаба хушрӯ аъло, баҳои аъло қатъӣ мақсад хонӣ. яъне агар варзишгар фикр мекунам ки сухани падаратон ин буд ки маънояш ин буд ки ҳамин варзишгар чӣ қадар агар дорои ҳамун савод бошад, илм бошад, боз хубтару беҳтар дар майдон муҳорибааш хубтару беҳтар мешавад. ҳамин хел аст. бале, бале. мақсад барои варзишгар бояд ақлаш хушрӯ кор кунад. бояд дар вақти гӯем стратегия бояд мегӯянд ҳамин хел. дар вақти муҳориба бояд вай ақли худро истифода бурда тавонад. барои варзишгар танҳо қувват ё ки гӯем ҷисман бо қувват буданаш не, балки пеш аз ҳама бояд ақли солим, ақле ки дар вақти муҳориба тавонад ҳамун чӣ хеле ки шумо гуфтед стратегияи техникаҳои варзиширо қабул карда ва ба самар расонад. ба ҳамин хотир падарам тарафдори он будам ки ман дар баробари машқ кардан мактабро хушрӯ хонам. ва ҳамин хел ҳам ба гӯем толори варзишӣ ва ҳам ба
дарсҳо ҳаракат мекардам ки баҳои аъло қатъи мактабро хонам. дар аввал ҳамон шумо гуфтед ки 18 кило вазн доштед. яъне хеле хурд будед. 18 кило, яъне боварӣ доштанд ба шумо? наздикони шумо мегуфтанд ки метавонӣ ё ин ки не наметавонад ё ин ки чӣ буд? акун дар он давр ман кӯдак будам, аҳамият намедодам, суханҳоро гӯем ақлмонам намегирифт. фақат танҳо модарам вақте ки ман ба мусобиқа сафарбар мешудам, мана иҷозат намедодам ки бачам нарав, ки мақсад маиб мешӣ, ягон осеб мебардорӣ, худат майда бошӣ, чӣ хел баромад мекунӣ гуфта. мақсад чӣ мекарданд? зиддият нишон медоданд. ва падарам ки аз ман боварӣ доштанд, мегуфтанд ки мон худо хоҳад ҳамаш хуб мешавад. дар телевизорҳо моро нишон медоданд, аз ҳамин канали Сафина нишон медоданд, модарам тамошо намекарданд. танҳо ҳамун хулосаи довароро тамошо мекарданд. баъд мепурсидам ки модар барои чӣ тамошо намекунед? мегуфтанд вақтое ки ман тамошо мекунам ки ту зарба мехӯрӣ, метарсам ки маиб мешавӣ. ба ҳамин хотир тамошо намекардам, ман иҷозатам намедодам ки машқ кунам. мегуфтанд танҳо машқ кун барои саломатии худат, мусобиқаҳо нарав. гуфтам ана мақсад чӣ мекарданд? иҷозат намедод модарам. хуб, биёед акнун гузарем ба қисми ҳамон соли 2016 вақте ки роҳ ёфтед ба чемпиони ҷаҳон, ба чемпионати ҷаҳон ва дар он ҷо чемпион ҳам шудед. бале, ман вақте ки амин роҳ ёфтан чӣ гуна буд? онҷо хел чӣ мегӯянд, ягон мисол қуръабандӣ буд дар аввал, ки аввал бояд дар осиё ҷойгирӣ, баъд ба чемпионати ҷаҳон роҳ ёбӣ, ҳамин хел буд ин ки? бале, ҳар як гӯем мусобиқаҳое ки барои мусобиқаҳои ҷаҳон сафарбар мекунанд, пеш аз ҳама вай варзишгарро месанҷанд, вай варзишгар марҳилаҳои махсуси варзиширо бояд гузарад. чӣ гуна буданд ҳамон? акун марҳилаҳои варзишӣ аз овони кӯдакӣ мо ки дар мусобиқаот иштирок карда омадем ва соли 2016 мусобиқаи ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз ҳар гӯем вазн як одам, як варзишгар интихоб карда мешавад. аз ҳар вазн? бале, вақте ки мусобиқаи ҷумҳуриявӣ баргузор мегардад, масалан ман дар он вақт 45 кило будам, тамоми гӯем варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон дар он мусобиқа иштирок карданд. бале, яъне байни якдигар муҳориба, бале, муҳориба мекунанд ва кадоме ки ғолиб баромад, роҳхат мегирад ба мусобиқаи ҷаҳонӣ ва берун аз кишвар. ва баъди гӯем мусобиқаи ҷумҳуриявӣ бо як марҳилаи интихобӣ мешавад, давраи интихобӣ ба ғайри мусобиқаи ҷумҳуриявӣ. мақсад мешавад варзишгаре ки акун варзиш аз спорт аст, дар мусобиқа як камбудие мешавад ё як хатогие ки варзишгар ногаҳон ба ҳамун хатогӣ роҳ медиҳад ва мағлуб мешавад. барои он варзишгаре ки ҷои якум, дуюмро ишғол мекунад, ҷои сеюмро ишғол мекунад, бо ҳар дуи онҳо, ҳар сеи онҳоро як бори дигар таклиф мекунад. яъне ки ҳар як гӯем давлат, мана мо мақсад ба мусобиқаҳои ҷаҳонӣ равем, албатта ки мо Тоҷикистони худро муаррифӣ мекунем. бояд як варзишгари хуб равад ки дар он ҷо аз қафош давлати худро муаррифӣ мекунад, халқи худро муаррифӣ мекунад. муаррифгари миллат аст. бале, ба ҳамин хотир моро бисёр аз даврҳои интихобӣ мегузаронанд. хуб, картошкаро метавонем реза кунем? бале, ҳозир картошкаро андозем, баъд аз он об меандозем. хуб, чанд ҳариф доштед дар чемпионати ҷаҳон дар Италия? дар Италия дар чемпионати ҷаҳон бо чанд кас? 3 ё 4 ҳариф доштам. дар як рӯз буд? ҳамаш? бале, ҳамаш дар як рӯз. боз аз ҳама тааҷҷубаш ҳамин аст ки ман вақте ки баромад кардам, як ҳарифи худро мағлуб кардам, аз майдон буромадам, боз фарёд кардам. фарёд кардан. вақте ки ман уже одам аллакой монда мешавад, бояд дам гирад, ба ман гуфтам боз мебароям, ман ҳоли омода ҳастам, қувватам мерасад. боз баромадам ва баъдан дуюм ҳарифи ман аз давлати Кипр буд. бале, аз давлати Кипр буд. қаду баст баланд буд? бале, ҳамаи ҳамун ҳарифҳои ман ғайр аз ҳамун япон, аз ҷопон буд. он ҳариф гӯем қаду басташ ҳамин чени худам буд. он ҷопонӣ ҳарифи шумо буд ё? ҳарифи ман дар финал.
یعنی وایم تو فینال برام در فینال دو نفره که واخورده نه اونقدر جوسه کلام دارم واخورده بله و گویم حریف من از دولت کیبر بود من اون رو توانستم مغلوب کنم و بعدا از در فینال با همون ژاپنی گویم خواهزمایی کردم وقتی که من یکم محاربه خود رو آغاز کردم و به غلبه برگشتم بعد از من همون ژاپنی برآمد کرد و من هر یک ورزشگر باید همون حریف خود رو با دقت آموزد که اون چخیل جنگ میکنه چخیل مقصد مبارزه میبرد کدام اصول ها رو بسیار استفاده میبرد کدام پا رو استفاده میبرد مقصد همین چیزها رو ضربه که چی میگن نقش کلیدی بازی میکنه کدام ضربه چگونه ضربه است همون رو آموختن در کار و من از همون گویم از جای نشست از همون جایی که ورزشگران می‌نشینن و آموده میشوند از همون جا حریف خود رو گویم نظارت کردم و همراه مربی‌ها آموختیم و وقتی که مربی‌ها همراهتون کی بودن دالیر تورایف و فرقت اونونوف بودن با همدیگر مصلحت میکردیم و با من میفهموندن که این کار کردن در کار این دستش سست‌تر است گفتم من وای میدادن مصلحت‌های مفید میدادن و وقتی که در همین راوند یکم همون حریف ژاپنی هم با حریف روس خوب آزمایی میکرد با یک ضربه همون حریف روس رو گویم حالت نکاوت کرد و در همونجا در قلب من ترس پیدا شد بله ترس پیدا شد گفتم من چیکار میکردم باشم با این بعد دیدم اوجه همون علاقه همون استادایی که همراه من گپ میزدن خب کردن و هم حیران شدن که خیلی یکی شدیم واقعا یعنی که همون باوری کمک باوری از دل پرید دور شد و استادم همون دالیر تورایف تن خاطر نشو تو از وای زور هستی حرکتات خوب است باید تو چمپیون شوی اینقدر مهنت کردی اینقدر راه رو طی کردی این عذاب کشیدی بله گویم همون سخنهای موتیواسیونی دادن بله برای ورزشگر رو بلند کرد گویم سخنهای همین رو بلند کن باید هر یک مربی باید همین گویم رنگی پسیکولوگ باشد و ورزشگر همون کمکی چی میگن روحی میگن روحی بله روحیت ورزشگر رو باید پیش از برآمد باید بردارد و هم خیلی من رو تیار کردن پسیکولوژی تیار کردن و آغاز رو مسابقه رو آغاز کردیم محاربه رو آغاز کردیم و دالیر تورایف مربی همون دسته منتخب بود همون مصلحت دادن که همون یکم راوند اول آموز سپینگ رو آموز همون ضربه هایی که اگر اجرا کنی تکنیکی удар میگن همون تکنیکی میگن سلوژنی تکنیکا میگن تکنیکای قین میگن مخصوص میگن اگر هر یک ورزشکار همون رو انجام داد علاقه دو بال میدیان برای وای مربی هم گفتن که همون دو بال رو گیرو انتظار شو که کی وای با تو هجوم میکنن و من وقتی که من گرفتم همون حالت همون سلوژنی تکنیکا رو گرفتم و انتظار شدم که کی هجوم میکنن و از روی همون که مصلحت مفیدی دالیر تورایف توانستم در راوند اول حریف خود رو مغلوب کنم در راوند اول بله و در فینال بله بعدا در راوند دو و گویم حریف من سراسیمه شد وقتی که ورزشگر سراسیمه میشود همون عقل خود رو گم میکنه همون گویم تکنیک‌های خود را گم میکنه سراسیمه میشود و با اون قوا آزمایی کردن آسان‌تر میشود و خلاصه گویم همون ورزشگاه ژاپنی رو مغلوب کردم با آسانی چخیلی که در مسابقه‌های جمهوری من چمپیون شدم و حسی که در من بود اون حس رو من در چمپیونات جهان کدagi نیستم نداشتم بله چون که از همه قیمترین برای من چمپیون شدن در جمهوری تاجیکستان برای که به حد ورزشگرای گویم با مهارت به حد خیلی با ناموس بسیار است در تاجیکستان وجدان بله که همه میخوان که همون غالبی چی میگن مسابقه شوند بله خوب بله حالا خوب بینندگان گرامی اکنون حاضرانه
мо гирифтем ҳамаи ҳамин сабзавоту гӯшту ҳамаша ба дег андохтем. агар як дона помидор меандохтем барои рангаш хушк шудан бале бед бо беҳтар мешуд. помидора мегирам реза кунед. хел бо ин тарз ба фикрам ки мешавад. бародарам Отахон агар иҷозат бошад савол диям. хуб шумо ягон бор шавқи ба мусобиқа баромаданро накардед дар тӯли як сол? медонем тӯли як сол чӣ хеле ки шумо гуфтед модаратон ба шумо иҷозат намедод ки ба мусобиқа, аммо падарам маро иҷозат намедод ки ба мусобиқа бароям. мегуфтам ки падарҷонам хел мусобиқа аст, маро даъват кардед, бояд ман равам. не мегуфтам хе як ишора мекард, тамоман мефаҳмидам ки лозим нест. хел буд. то гуфтам ки тӯли як сол машқ кардем, то ҳамун камарбанди сафед аст, баъд зард аст, баъд саус, ман то сурха расидам, ана баъд дар сурх гузаштам ба дигар тараф, ба роҳ овардам боз ба касби сёрибат театр мерафтам зиёд. хел боз медонам ки шумо имрӯз мураббӣ ҳастед, мураббигӣ ҳам мекунед дар ҳамин соҳаи варзиш. дар баробари варзишгар буданам, бале, мураббигӣ низ мекунам. барое ки мехоҳам ки дар гӯем ҳар як ҷавонмард бояд ба ҳар раҳе ки метавонад дар ватани худ, дар халқи худ бояд хизмат кунад. албатта ки аллакой мо ба як сину соле расидем, бояд ба халқу ватани худ хизмат кунем. ба ҳамин хотир хостам саҳми худро дар ҷомеа гузорам ва толори варзишии худро кушодам дар ҳамун ноҳияи худ ва шукри худо ба фарзандони мардум, ба фарзандони миллати худ машқу тамрин дода истодам. ва аллакой шогирдон зиёд аст. шукронаи худо шогирдо хела зиёд ҳастанд, хела шавқи зиёд доранд. шогирдҳо ҳастанд ки мана дар ҳамин соли 2022 дар ҷанбасти соли 2022 тавонистем зиёда аз 7 ё 8 медали тиллоро дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ба даст биёрем. калонсоло ҳастанд, хурдсоло, калонсоло 3 нафар ё 4 нафар соҳиби медали тилло, хурдсоло 3 нафар соҳиби медали тилло гаштанд. шумо нафароне ки синни солашон аллакай калонтар аст, наврасо, бале, кӯдакон ва наврасо ба онҳоам дарс медиҳед? яъне бале, машқу тамрин доред. акнун гуфтем мегузарем ба қисми хӯриши мевагӣ. ана ин барои хӯриш лозим мешавад дар вақти омехта кардан, яъне йогурт, хамираи меваҳо мегӯям, ҷуръоти мевагӣ, ангур истифода мебарем, банан, себ, нок ва киви. ҳамаша омехта мекунем. ду намуд, се намуд себ дорем. ҳар се намуд. бале. анакун тахтачаҳоро мемонем. барои хӯриш тахтачаи тоза мегирем. барои шумо, инаш барои ман. ана ин дег аллакай ана шида истодааст. тӯли чанд муддат бояд пазад? тақрибан як 20 дақиқа. 20 дақиқа бисад. мечашем, баъд маълум мешавад. мечашем, баъд маълум мешавад. дуруст. ҳара кун биёед оғоз кунем хӯришро. бинандагони гиромӣ, акун хӯриша манам омода кардем. ҳозир кани хӯрок омода шудааст ё ин ки чӣ хел аст? ҳозир ҳамроҳ тафтиш мекунем. мекушоем, мебинем. бушаве. кани марҳамат, кани як мебинем. чашида бинед. ҳамаш омода.
бардорем а дар табақ. бале. Ҳозир ман аллакай омода шудааст. бале омода шудааст. метавонем чашем. бинед бинандагони гиромӣ бисёр ҳам намуди зоҳираш зебо бӯяш дар бӯяш фикр мекунед хеле тасаввур мекунед ки худа инсон ба зур медорад ки ҳуҷум накунад ба хӯрок. акнун ҳозир мечашем бинандагони гиромӣ ва баҳо медиҳем. хуб бинандагони гиромӣ акнун биёед чашем. марҳамат гиред шумоам гиред. агар кани мебин гӯштам шикам мулоим пухтааст. мебинед шумо на танҳо чемпиони ҷаҳон оид ба теквондо, шумо ҳатто чемпиони ҷаҳон оид ба ошпазӣ, хӯрокпазӣ, бале. хеле болаззат бинандагони гиромӣ. хеле бомазза. агар ҳамон як нони аз танур нав канда шуда мебуд. очаги бале. боз хубтар мебошт. албатта. марҳамат гиред шумо баҳазур. бо хона мерем бо омода мекунем. хона мерем бо хона омода мекунем. акнун биёед гузарем ба хӯриш. хӯриши мевагӣ. хӯриши мевагӣ. ин хӯриш ҳам бисёр хӯриши болаззат аст, ҳам ба саломатӣ бисёр фоидаовар аст. махсусан бояд кӯдакон зиёд ҳам хел хӯришҳо истеъмол кунанд, чунки ба саломатиашона бардамтар мешаванду бақувваттар мешаванду. хел марҳамат гиред. кани чашем. албатта ки ҳама медонанд ки маззаи ин чӣ хеле аст. ҳатто дидед агар ҳамин намудаша бинӣ аллакай серам боши иштиҳоят мебиёяд, саломат бошед. бисёр хӯроки болаззат, хӯриши бомазза. боз як бор дигар аз номи худам, аз номи тамоми кормандони телевизиони Сафина миннатдории хешон мерасонам ки шумо вақт ёфтед, вақт ҷудо намудед, омадед ба барномаи лазиз. ташаккури зиёд. чӣ таманниёт доред барои бинандагони мо? барои ҳамаи шумо тамошобинон сиҳату саломатӣ, хонаобадию сарбаландиро таманно дорам. бигзор тани сиҳат ва умри дароз худованд ба шумо насиб гардонад. ташаккури зиёд барои диққататон. саломат бошед. манам аз фурсат истифода мебарам барои тамоми мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон таманнои онро дорам ки мехоҳам дар ин сол ҳамаи ҳамон мақсадҳое ки гузошта буданд, соли гузашта нашуд, дар ин сол ҳамааш амалӣ шавад. барояшон саломатӣ, умри дароз, хурсандӣ хоҳонам. бо телевизиони Сафина бимонанд. хайр то барномаҳои оянда.